ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед бори дигар ба канали мо. Умеддорам ки ҳар яки шумо хуб астед. Тамошобинони азиз, имрӯза наворда ма мехом шумода анамхе паплинои фасони сангои хамелеондор пешниҳод кунам. Рас продажа 120 сомон шидагиай. Иҷа чанд ранг дора. Ино ҳам гулошон хушрӯан, ҳам сифатошон нағзакан. Ана азами ду ранга ёзи ранги дигаршам шумода нишон метам. Дубайскан ино итальянка нестан, хеле атласни нестан. Дубайскан. Марҳамат, ана бад ҳаст аз анаи намуд рангаш. Рангшам аҷоиботай. Хоҳишмандо метавонед ки дархост кунед. Нигоҳ кунед чихе сангои хушрӯи хамелеон задагиай. Наздикай бо нархш 120 сомон распродажа. Чи ин распродажа 120. Ина тамошобинони азиз, анаи гламфасонакай дубайски иям распродажа шидаги ҳаста 120 сомон. Ина духтаро сангошона бинед чихе хушрӯ задагиай. Ҳамашон сангошон бо фасонак задагиай. 150 мефрухтан, 160 мефрухтан айнора. Ира бинед бо чихе мулоимакай и дубайски сангша бинед чихе задаги хушрӯ оро додаги. Хулоса санги хамелеон. Нархи инам 120 сомонай. Нахоҳишмандо, ино бо арзон мешаванд. Касе ки мисол ай 10 та боло мегира, ин нархо бо арзон мешаванд аз 120 сомонда. Инаи се ранг доштаай. Марҳамат, ина дидед хтаракум дубайски баян. Атласи нестан, пилагиёшан. Мана рангои дигаршам мумкина я нишон додан. Инаи кабутшай. Анаи агар да хотир дошта бошед, як набор доштаем 160 буд ба фикрма, ҳозир 120 сомонда распродажа да ғалтид. Марҳамат духтарако метавонед интихоб кунед. Санги шумо анам дизайнша нигоҳ кунед. Гили ҳами гили кабут неким сангои дизайн дорш 120 гилошта санг задагиай ва ё 120 сомон распродажа. Ин амудаш қиматай. Шумо агар дар кор боша ҳами кабут амуд дизайни 120 мара пагада тайёр меша, доставка мекунем духтаро. Ина духтарои хушрӯ. Ина миноям 160 сомонӣ будан, ҳозир распродажа дарафтидан. Ду рангшне ки фақат распродажа ғалтидагиай. Марҳамат 120 сомонӣ дер накунед духтарако. И дубайски шай. Мана атласниш не дубайски пилаги шай. Сангако хушрӯ дора. Баъд як гили фасони дига ғалтидай распродажа да. Иш атласниай. Атласни диде? Ҳам гулуш хушрӯвакай. Марҳамат 120 сомон. Ҳамаи амирӯза видеои мо материалош 120 сомониай духтарако. Медонед ки фақат материалои хушрӯро ман пешниҳодтон мекунам распродажа да. Барои вай дер накунен. Ҳамин материалое ки мисол худтон да видеом дида буден ки 160 буд, 180 буд, ҳозир 120 сомонӣ шидагиай. Нигоҳ кунед. Ишам пахтагия ки хушрӯ санги хамелеон задагӣ. Марҳамат, и дафъаш ино яктага нестай. Ҳамаш чантаи ай, ҳамаш чантаи дорем. Пеш мисол базан буд ки якташ мемон распродажа мекардем яктагара. Ҳозир дафъаш амихе кардем ки бисёр ҳаст. Инам савзуш распродажа дафтидай. Марҳамат, метавонед духтаро 120 сомонда харидорӣ кунед. Ина бо чӣ дорен? Ҳона вай гил чихелай. ҳозир духтаро бо машмода нишон метам бо чӣ ҳастай распродажа. Ана ира бинед чихе хушрӯвай. Иям распродажа шидагиай. Кабутак 120 сомон. Ҳозир ҷа дусе гили дигаам ҳаст. Ба ёра машмода нишон метим, баъд видеоро ҷамъбаст мекунем. Ана илён духтаро бовар кунед 180 сум кам намешид. Ҳозир распродажаяй. Лёни фасон били аҷоибот 120 сомон. Лён хушрӯай качества шамабахт. Ана баъд ина иҷада 120 сомон. Инаи атласниай. Иям аму қиматиян. Ина дидед?
иям 120 сомон. Ҳардаш атласниян. Гулои фасон духтаракои хушрӯ. Касое ки барои савдо мехоҳен, барои хитон, барои туҳфа чизе мехоҳен, марҳамат иҷад ранга дидед. Ҳамаи ҳамино 120 сомонӣ. ҳамин кати распродажа имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Шумо интихоб кунен, мо доставка мекунем. Марҳамат беҳтарин сифатоянд. Дер накунен духтарако. Бо насиб карда боша як чанд рӯз пас бо иёра ки тамом кардем аш шумода бо распродажаҳои новинка пешниҳод мекунам. Боқӣ саломат бошен. Хайр.